пайҳам 3 рӯз, яъне ки 7, 8 ва 9 ҳаҷатон қабул шавад. Пешакӣ раҳмат. Шуморо запрет на въезд кардагӣ ҳастам. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Соробон Сафаров. Дар мавзӯи дар моҳи март чӣ қадар рӯз барои шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон истироҳатӣ эълон мешавад суҳбат мекунем. Бо диққат гӯш кунед. Бародарое ки мехоҳем будонед аз Россия депортатсиятон кушода ё ки маҳкамай, номери WhatsApp мебурояд бинависонед, проверка запрет мекунад. Бо диққат гӯш кунед. Моҳи март сокинони Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ 15 рӯз истироҳат мекунанд. Моҳи март сокинони Ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти рӯзи модар, ҷашни Наврӯз, Иди Рамазон ва рӯзҳои ғайрикорӣ 15 рӯз ҳамагӣ истироҳат мекунанд. Имсол ки 8 март ба рӯзи якшанбе рост меояд, рӯзи душанбе, яъне ки рӯзи 9 март рӯзи истироҳатӣ мебошад. Сокиноне ки 5 рӯзи корӣ дар як ҳафта доранд, пайҳам 3 рӯз, яъне ки 7, 8 ва 9 рӯзи истироҳатӣ доранд. Рӯзҳои истироҳатӣ ҷашни Наврӯз бошад, чунин мебошад. Аз рӯзи 21 то 24 март рӯзҳои истироҳатии расмӣ барои ҷашни Наврӯз мебошад. Аз Кумитаи дин ва танзими ҷашну маросим гуфтанд, ки ба эҳтимоли зиёд имсол моҳи Рамазон 29 рӯз идома карда, Иди Рамазон рӯзи 20 март таҷлил мешавад. Тибқи қонун рӯзи таҷлили Иди Рамазон истироҳат аст. Агар чунин иттифоқ афтад, сокинони Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзи 20 то 29 март истироҳат мекунанд ва аз рӯзи 30 март ба кор шурӯъ мекунанд. Ва ҷамъоҷамъ бошад дар моҳи март шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ 15 рӯзи истироҳатӣ доранд. Ва гуфта мешавад ки рӯзи Иди Рамазонам аллакай маълум кардан 20 март дар назар мебошад. Ибн информатсияи нав дар бораи рӯзҳои истироҳатӣ барои шаҳрвандон. Комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Кадом нафаре ки мехоҳад границаи Қазоқистон бигзарад, ширкати Саид границаро тавсиятон метем. Рақамош мебурояд, зангаш бизанед, шуморо бо нархи арзон тахфифи рамазонӣ карда граница мегзаронад. Як нафар нависондаем. Ассалому алайкум акаи Соробон. Мегуфтем ки даъваткунӣ ба хизмат ҳозир сар шидагӣ ҳаст ё ин ки не? Не, ҳозир сар шидагӣ нест, айни ҳол вақти тақсим кардани повестка мебошад. Бистра еда нависондаем. Салому алайкум бародар. Як савол дорам. Ҳамин патент тамом шавад, ба ватан равӣ баъди чанд моҳ метавонӣ омада. Ҳаҷатон қабул шавад. Пешакӣ раҳмат. Зиндаву сарбаланд бошем бародари азиз, раҳмати калон. Вақте ки документҳои шумо 100% ва ба мигратсиони картаи работа аз Россия берун мебароен, боз кадом вақти дилхоҳе ки мехоҳем обратно ба Россия рафта метавонем. Гулмурод нависондаем. Салом Соробон. Ман патент дорам, трудовой договор надорам. Патентам срокаш тамом шавад, ман боз патент гирифта метавонам? Илтимос ҷавоб диҳед. Трудовой договор надошта бошен, имконият ҳаст ки патенти шуморо аннулировать кунанд. ба хотире ки доштани трудовой договор ҳатмӣ мебошад ва ҳар душа ба МВД уведомлени роӣ карданам ҳатмӣ мебошад. Як нафари дигар нависонда аз аэропорт гардондам. Ягон чи дастад ба надода, фақат паспорта аннулирован задан. Чи савол раҳмат. Яъне аннулирован задагӣ бошан агар шуморо запрет на въезд кардагӣ ҳастам. Палвонов нависонда. Салому алайкум ака. Мара 5 моҳ пеш аз аэропорт гардонда будам ва қазоқ рафта будам. Дар ҷош паспортма аннулирован, печати сиёҳ задан. Ман метавонам бо рафтан? Не, аз Россия ки баромадем дигар бо ин печат наметавонед вориди Россия бишавед. Ҷангибек нависонда. Ака ассалому алайкум. Аввал раҳмат. Ҳамин 9 моҳ мешава омадам. Як бор як моҳ регистратсия кардам. Граница метавонам брам? Бо обратно даромада. Ку як маълумот бутед ака. Ҳамун Саид границае ки мо гуфтем, ҳамура занг биза бародари азиз ва атра бо хоси худо аз граница худаш баъд аз сам мегзаронад дар ин мушкилие ки худат дори ҳозирашда. Як нафари дигар нависонда. Салому алайкум. Як бародарам аз Золотая Корона қарз гирифтагия наспоридай. 150,000 зиёд шидай. Метавонам ватан равад. Агар Золотая Корона дар суд додагиш набошад ва аз Россия баромаданша запрет намонда бошанд, бале. Дар ҳолати суд надода бошанд, агар суд запрет мемонад ки аз Россия берун баромада натавонем. Ҷамилов нависонда. Салому алайкум ҳоҷӣ. Ман якним моҳ мешавад ки неофициально кор кардастам. Агар ба ватан баргардам, манда ягон проблема намешавад? Раҳмат.
вақте дар аэропорт гузаштани таможни огоҳ шаванд ки шумо неофициални бе ягон ҳуҷҷат кор кардастен, мисол ҳамин вақт ба ҳозир баромадастен, ҳамин вақта агар ки огоҳ шаванд метавонанд запрет кунанд, агар на огоҳ нашаванд не, ягон мушкилӣ намешавад. Музаффаров нависонда: салом ака, шахсоне ки донишгоҳро ба таври ғоибона аллакай хатм карданд, чанд сол хизмат мекунанд. Нафарҳое ки заочно хондагӣ ҳастанд 2 сол хизмати ҳарбӣ мекунанд. Акмал нависонда: ассалому алайкум, комменти мара нахондӣ, 1000 бор навистум, 1 сол шид, барои чӣ? Бахшиши зиёд бародари азиз, касе ки ба саволаш ҷавоб гирифтагӣ нестай, аз сабабҳое ки саволҳои такрорӣ бисёр вақто зиёд мебошад, мо намехонем ҳамаша. Саволтон як бори дигар нависен, насиб дар видеои дигар мехонем. Асоев Нуршед нависонда: салом ака, ҳамаи видваренияра меган аннулировать кардагиям, ростай? Дар назар дошта бошед ки видваренияра аз байн бурдагиям, не, аз байн бурдагӣ нестам. Маҳмад нависонда: салому алайкум бародар, бе документ Тоҷикистон рафтанда проблема намешавад? Пешакӣ раҳмат. Бе документ вақте ки шумо аз таможни гузаштанӣ мешен, ҳамиҷада имконият ҳаст ки шуморо запрет на виз бимонанд. Ҳоҷаев нависонда: ҳоҷӣ салому алайкум, илтимос ҷавоб деҳ. Ман дар Россия ҳамаи ҳуҷҷата доштам, не ки регистратсия як рӯз просрочен шид. Як рӯзаш гузашт, қапиданам бурдам ман. Суд патента аннулировать кардан. Спецприём бурдан ва тамроин кардан. Ман метавонам 1 сол пас бобурам. Вақте ки шуморо спецприём бурдагӣ бошам, бародари азиз, шуморо запрет карда рӯй кардагиам. Ва боз патентона ки аннулировать кардагӣ бошанд, проблема дар инҷае ки вақти патент аннулировать шида бошад, то муддати 1 сола дигар шумо наметавонед ки патент бисперед ва патент бигиред. Ин чизошам ба назар бигиред. Зинда ва сарбаланд бошем бародарони азиз, барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.